шоми 26 апрел минтақа ва шаҳри Кулоб рӯ як тунбоди сахт фаро гирифт. дар пайи ин қувваи барқ хомӯш шуда дар шабакаҳои барқи шаҳри Кулоб гуфтанд ки аксарияти симчӯбҳои қувваи барқ шикаста ва канда шудааст. ба гуфтаи масъулони шабакаҳои барқи шаҳри Кулоб, онҳо токунун дар пайи барқарор кардани ин симчӯбҳо ҳастанд. сокинон гуфтанд ки то соатҳои 11-27 апрел онҳо аз қувваи барқ маҳрум буданд. масъулони шабакаҳои барқ гуфтанд ки онҳо талош доранд ки симчӯбҳоро барқарор карда қувваи барқро ба зудӣ ба сокинон таъмин намоянд. дар баробари ин сокинон шикоят карданд ки дар пайи ин шамоли сахт бархе болопӯши хонаҳои онҳо вайрон шудааст. ин яке аз болопӯшҳои корхонаи кооператори шаҳри Кулоб аст ки дар шамоли сахти шаби гузашта комилан қариб тахриб шудааст. масъулони ин корхона гуфтанд ки онҳо субҳгоҳон омада дида болопӯши корхонаро дар замин диданд. дар баробари ин ба гуфтаи масъулони корхона инчунин шамоли сахт ба дару тирезаҳои корхона осеб расонда аст. درخت پاشی است کلیشت تمام زد ترکستان دی چه نمیدیدیم موخی خلاص سویت هم نبود ببینی کوچیک گپه شیشه‌های همین کاپیات رو چند تا شیشه زد تا تیکه تیکه شد خیلی گفتی بالاگردان اومدیم شب دست سرما نمیدونم. تا کنون مقامات دقیق نگفتند که این شمال سخت به ساکنان چقدر زیانی مالی رسانده است. مسئولین گفتند که حالا آنها حساب و کتاب کرده زیانی مالی را دقیق کرده بعداً اطلاع خواهند داد. محمود جان رحمتزاده، آزادی، شهر کلوب.